ассалому алайкум дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастед. духтаро, имрӯз ма бо ҳамроҳи кӯдако берӯ буромада будем, камтар прогулка кардем, баъд магазин дуромадам, камтар чизои даркориро харидам барои хона. афсӯс ки телефони ма памяташ камай, агар камтар видео бисёртар снимат кунӣ, монтаж карда намешавад. барои ҳамун духтаро ай нисби видео ма барои шумо нишон додистам. инҷа ма камтар 2 пачка наггетси харидам барои кӯдакову, салфетка, 2-3 намуд печену, баъд 4 мағз, камтар қандшон гирифтам, қанди шоколадни, шир, майонез, кетчуп, сгущенка, лавровый лист, 2 пачка маска гирифтамшона, баъд тухм, зубной паста. оз духтаро, ма ҳама инҳоро ҷобаҷо мекунам. имрӯз ма камтар уборка дорум, камтар дарунои шкафҳоро тоза мекунам, картошкаҳоро ҷобаҷо мекунам. духтаро, барои ҳама бо ман бошед. имрӯз дар мо бениҳоят ҳаво хунук карда буд, барфи некем хушрӯ борид. кӯдако дар детски площадка бозӣ карданд, макдональдсшон бурдем, қахрсандӣ кардану баъд хона омадем. рӯзи мо ҳар рӯз бо ҳамин кӯдакоай вақтмон мегузара. инҷа духтаро, ма картошкаҳоро дар михели ящик мегирам, чӣ хеле ки гуфта будам. пиёз, картошка, ҳамин чизоро ма дар ящик мегирам. баъд сабзиро ма дар холодильник мемонам. хушрӯ дар холодильник места духтаро. духтаро, натарсен, инҷа ма ҳама чизои продуктҳое ки ҳастай буровардам, ҷобаҷо мекунам, мешум. инҷа дар наск, мош, нахӯд, ҳамаи ҳаминоро ма, намак, чизое ки ҳастай анами шикаф буровардам. шикафа тоза мекунам духтаро, мешум, тоза мекунам, баъд ҳамаша ҷобаҷо мекунам. иноро ҳамаша дар банкҳо мегирам. барои ҳам духтаро, бо мо бошед. инҷа продуктҳоро мастай продуктҳоро дар холодильник ҷобаҷо мекунам, баъд донаҳоро ҳамаша дар чӣ мегирам? банкҳода мегирам. диден духтаро, буровардам, ҷобаҷо мекунам дар холодильник. инҷа банкҳои нодаркорияй, банкҳои нодаркорӣ ма дар ҳами кухни ҷобаҷо кардагим, ҳозир иноро ҳамаша ма мешум, қоқ мекунам, баъд нахӯдҳоро ва донаҳоро, ҳамин чизоро, бринҷоро дар дарунаш мерезам духтаро. духтаро, ин продуктҳоро ма ҷобаҷо мекунам ҳамаша. баъде ки ҷобаҷо ки кардам, даруни шкафа оина дора. оинаҳоша ма ба губкама камтар фери мекунам, камтари дига содаи пасудае ки мешӯем ба ҳамо якҷоя мекунам. намехе даруни шкафи кухнира бугем тоза мекунам, мешакам, фақат ки зардиёи ҷош яхе ҷош нарафт духтаро. балатаи тар як бор ду бор тоза карда мебурам духтаро. донаҳоро дар банка гирифтагим, иёро ма дар поён мемонам, барои ки вазбинам банкҳо. иёро ма дар поёни шкаф мемонам. инҷа хат чоям дар боло мемонам. инҷа приловкара ма дар хеле дар банкҳо, мошам камтар мондаи дар банка гирифтам. иёро ма хостам болош намехе чӣ кунам, коғаз маҳкам кунам, як хела шаванд ки коғази ма сафедтарак будай. инҷа сафедтаракаи коғаз маҳкулум нашид, сиёҳша мегирифтам, хушрӯ мешид, маълум намешид и кришкои ҳар светай. хостам ки пӯшонам, маълум намешид, бароям намекунам шуна. як 3-4 таша кардим, тамом духтаро. инҷа и банкҳода чӣ гирифтам? инҷа ма гуфта будам як рӯз духтаро ку укро ба қоқ кардагиам. диден чӣ хеле шудагиай? модалакай шав шудагиай, тори нишон додистаи камида. чи укроба ма қоқ кардагим, хушрӯ места дар овқато медозам, дар масто ва дар шӯрбо медози хушрӯай. инҷа ма даҳнакишам хеле маҳкам кардам. баъд чиай, ин хеле қатичота духтаро, ма хеле
контейнери хеле чизо ма гирифтагӣ нестам ҳозирашда насиб иншаллоҳ оста оста ҳамаш мешава. Иҷа чӣ мегирем дар ё ман дрожжа мегирам, разлихица чизое ки мада дар кора. И чай кокосовый стружка барои ягон чиз тайёр кардан. Бо иҷа сахарный пудра дорам. Сахарный пудраро мемонам барои чӣ ки дар дига чӣ намешава. Иҷа намак барои ҳаррӯза истифода бурдан намак мона. Иҷа шакарай ҳозир ҳамаша чӣ мекунам меандозам ҷобаҷо мекунам духтаро. банкоро маҳкам кардам. ҳозиршам булоша маҳкам мекунам, ба коғаз маҳкамш мекунам. баъд иҷа намехе кам кам чӣ мондаге биринҷ мондаге даҳанаш маҳкамай ма даҳани хеле қатича мегирам. иҷа боша намакай намакамаки маҳкам мекунам мемонам бошам ки маҳкам мекунам. иҷа гречкаро камтар истифода мебарем. қана мехӯрам кӯдако барои ма камтар истифода мебарем. дар иҷа мемонам дар банка нагирифта мешавад. донаро ма мехӯрам. хеле хароб и боша припробуем ҳай
Ҳар намуд приправа барои истифода мебарам. Доим дар михе қатича мегирам. Агар духтаро шумо нами клёнкаша ҷоша қоғазаша бигирин, ай таматай бо хушрӯтар мешава. Не ки ман нагирифтам. Хеле судагӣ, яъне хелша гирифтагӣ ва хелша не. Яъне меша бигирем агар бо хушрӯтар метава. Ҳозир ман ёра ҳамаша ҷӯбаҷӯ мекунам. Майне ҷӯбаҷӯ кардам. Чизе ки мада дар кора фақат дар ҳамин шикаф мондум. Чизе ки дар кор нест, дигар шикаф ма ҷӯбаҷӯ мекунам. Иҷа содаҳай, иҷа чизое ки дрожжа, чизое ки барои ягон ширинӣ тайёр мекунам, дрожжай, разрихлителай, нишон дода будам, сахарни пудрай, кокосови стружкай, хеле чизое ки дар кори. Дар як қатича боша фақат приправовай барои авқат кардан, хӯрок пухтан. Иҷа печеное ки ма кӯдако метавонам, давай чормағз гирифтам. Давайш да чоя банкачада. Ма духтаро банкора намехе. Ҳама чизое ки макарону донагиу, шакару приправора дар намиё андохтам. Чӣ хеле ки мебинед духтаро. Иҷа шакар, намакай, тест чизеро ки истифода мебарам. Қандора дар банка гирифтам духтаро барои кӯдако. Иҷа боша кофе, иҷа чой, иҷа чизое ки зиёдӣ кардага кам-кам дар ин тарафи дар як қатичаи дига ҷӯбаҷӯ кардам духтаро. Намехе духтаро фикротона ҳатман нависен ки шумо чӣ хел ҷӯбаҷӯ мекунен. Имрӯза влога ба анҷом мерасонам. То видеои оянда худованд нигаҳбон бошад.